салом бо унвони зебо ва ёру бародарон ва он касоне ки ба канали ман подписатсия шудаанд. Мана ба шумо як намуд тарзи пӯшидани пинеткачое ки ҳама нағз мебинанд инро пӯшидан ва баъд аз 1-2 бор шустушӯ онҳо дигар нолозим мешаванд, барое ки аз поча меғалтанд. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел инро резинка мечаспонем ва пас аз он пӯшидан бисёрам қулай ва осон мешавад. мана резинка анаин бошад пинеткае ки аз пеши чиликҳо сар мешаванд, бисёри бад кушодааст. ҳамин резинкаро гирифта аз ду тараф манахе пешаш бане аз ду тараф аввал мана ин тарафаш ба медузем ва закрепочки мемонем. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no I wanna tell you all my secrets. You can